як зан кай хушбахт мешавад? вақте ки сӯи орзуҳояш равад ё шавҳар кунад? фарз кардем ки шавҳар кард, аммо дар хонаи шавҳараш ӯро касе намехоҳад. ё агар шавҳараш ӯро тарк карда равад чӣ? муносибати байни хуштамал ва келин чӣ хел мешавад? ҳамаш ту айбдор! Касофат! Арӯси бепоида! агар хуштамалаш ӯро аз хонааш пеш кунад чӣ? ояндаи ӯ ва тифлаш чӣ хел мешавад? баъд акнун вақташ расидааст ки сӯи орзуҳояш равад. орзуҳояш расад, хушбахт шавад. вале баъди 12 сол интизорӣ агар шавҳараш баргардад чӣ?